ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур азия, хуш омадем ба канали мо. имрӯз мо қарор дорем дар шаҳри бохтар ҳамҷа як бародари деҳқон хоб дута гови гусаладори сементал, тоза сементал ва якта буқаи галштен доштааст. ҳавоёро имрӯз навор карда дар фурӯш мемонем. хоб ай ҳамин гови рақами як мешавад. гови сементал қатъи наи буқачааш ҳолям медишени ё не? Шир 10 литр шир метавад. наи гусалаш боша буқа хоб 9 моҳа ҳолям мемакидааст. ира бинем пародаи тоза беҳад зур барои мол кардан беҳтарин вариант сементалои ҳамин элиташа германскиш. хушрӯ тамошо кунем бародаро. гов хурдан саломатиш созая иншолло. хеле шатазанӣ патазанӣ надора. ҳамашта ҷавоб метавад. хоб бемалол шумо омада ай пеш дида метавонед ки харидорӣ кунед. хоб суроғамон шаҳри бухтар вилояти хатлон кӯчаи маданият меоед мебинед ё ин ки ай телефонам метавонед ба ҳузур харидорӣ кунед. мақсад ки молое ки ай санҷиш гузаштагӣ молои бовария молии деҳқонӣ 100%. хеле харида фурӯш нест бародаро. нархошунам иншолло сабук мемонем. бародарда камтар сум лозим шудааст барои ҳамин фурӯхтеста беҳад молои нағз. наку очиш ябо раб гардон ира бастамо ҳозир агардиёша аҳлиша ябор мебинем баъд нархоша мемонем. рақамҳо дар рӯи экран мешавад. телефон ватсап ҳаст метавонед муроҷиат кунед. аз номи канали мо муроҷиат кунед. хоб муомилаи хуб карда арзонтар карда метиҳад. ира 9 моҳа гуфтем а 9 моҳаи ира бинед хел буқаи зур шудагиай. нархи ира очабачара якҷоя мемонем. якбор паҳмиша тамошо кунем. почоюша нигоҳ кунем. ғавси почоюш беҳтарин варианте ба одамоне ки мол мекунем меган барои наслгириам 100%. ин шеринар ҳолиам шир мезадааст 9 моҳа шудай. ана боша очаш. ҳозир якбор рагардиёша тамошо мекунем баъд нархоша гап мезанем бародаро. рагардиёша тамошо кунед. ин бо бародаро плюс буқаам рафтагӣ будааст 2 моҳ пеш мондагӣ мега бо дасти худаш мондагиай аку гирифтай нагирифтай усунуш номаълум бародаро. усунуша хутон чӣ мекунем проверка карда мебинем да. ина рагардиёша тамошо кунед. хурдан саломатиш ягон камбудӣ надора. хоб то 10 литра ҳозирам шир дора. 2 моҳа буқа рафтагиай наи буқачаш боша 9 моҳай ҳолиам камкам шир мезадааст. хоб ака нархи навоша бугӯ ака. 58 000 сомон очабача. баъд боз ҳам муомила дора арзон меша. муомилаи хуб дора бародаро. суми гуфтагиша бароварда наметавем ки ҳамин савдо мешавад любой чиз. савдои зур дора. 58 000 сомони очабача. хоб сементали тоза германский. ҳозир ширам дора. гусалаш 9 моҳа шудагиай 2 моҳа буқа рафтагӣ. бародарони молкум боша мара хурдан саломатиш аҳлиш ягон камбудӣ нест. ҳамаш бо кафолата. акнун дигар молора меорем бародаро. ай видеои мо дур нашавед. як бор дига бинед чӣ хел моли бақувват моли бузбала. ана иш бошад бародаро дуюм сементал. ишам сементали тоза германский гусалаш буқача. гусалаш чанд қайна шуд ака? 25 рӯза 1 моҳа тақрибан гусалаш бародаро. ай мола тамошо кунед. ишам гӯ беҳад калон 850-900 кило вазн дора мега. иншолло дорам иқа. хоб хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад. аҳлиш созай гови аҳл
خب شیرش چند گفتی اکایرا؟ شیر شکم غیر گوسالاش 20 لیتر جوشیده سیمک. غیر گوسالاش بس سری میخوره موندگیش 20 لیتر شیر. زاوی سکو شیر کاینی گفت. او зависит аз шикам шай бародар. Куя рабу гардон ака. Чу. Чу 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 чу. Биги қачиш биги бачиш. Майрам я бор ра гардиёша тамошо кунем бародар. барои молкуно беҳтарин вариант ай. Гуфтестем ки бародар моли деҳқонай харида фурӯш нест. мақсад мола ҳамаш аз санҷиш гузаштагӣ молои боварӣ ай. чӯчӯша тамошо кунем. халтасине чӣ хел базеб дорад. хоб нарх навоиро чанд мемони ака? 58 000 сомон. боз ҳам муомила дорад, муомилаи хуб дорад. Даставкашам ташкил мекунад иншолло. Даставкашам иншолло ташкил мекунад. ҳамаш аки ба маслиҳат мешавад. рақамҳоро дар рӯи экран телефон WhatsApp ҳаст. харидор боша муроҷиат мекунед. 20 литр ширда гарантия беғарзаи гусалаш бародаро. бо ҳами шикамша сер мекунед, да? Шикамша сер, баъди шикамша сер кардан. То 30 литр ҷӯшидагӣ худат, а? То 30 литр ҷӯшидагӣ бародаро. Бо ҳами вобастагии калон дорад, аяму хӯрокаш бародар. Хӯрокаша шикамша сер карда метен, аям гуфтагиш зиёд ҳам метия иншолло ширша. бародаро анаиш бошад сеи моли фурӯшиай. хоб буқаи тоза галштен. буқа 1 сола дума гуфтена? Дандон калон баровардагия ё не? ина бародаро дандоноша бинед. Оли нав бароварда, оли на баровардаям камта майдатара. Ду дандони калон хулас баровардагӣ нест, дандон кафондагӣ нест. 1 сола ва 2 моҳа бародаро. буқаи тоза галштен. касоне ки баста фарбе мекунем мега беҳтарин вариант ай. Мана марҳамат. моли деҳқонӣ ай бародаро. ҳар як молда гуфтестем ки такрорам боша гап мезанем моли деҳқонӣ ай. хоб нархшам иншолло нархош сабук ай. Ба весшам бизанен туғри мегира. 55 ҳам намеғалта живой весш бародаро. ҳами нархи мемондагӣ мо қати ҳозир якқати ҳисоб китоб кардем бародаро. нархш иншолло нархш дастрас ай. баи пародаро нархш дастрас. хоб я бора бигардон ака. хурдан саломатиш иншолло ягон камбудӣ нест, а? Динозавр бори мехӯра бародаро. касоне ки буқо барои бонӣ кофтеста ина беҳтарин вариант ай бародаро. 1 сола ва 2 моҳа тоза галштен. барои тӯлгирӣ мегем, барои бастан мегем. ҳозир парида метавона? Парида метавона. 100%. хоб нархша бугӯ ака. 30,000 сомонӣ. хоб боз ҳам муомила дора, муомилаи хуб дора бародаро. весша тақрибан гап занем. буқайдаи 550-570 плюс минус шикати бародаро. хайна 10 кило страховка кунем. 550-560 кило тақрибан вес дора. плюс минус мумкин бо буроя. минус ку нестаю иншолло плюс мебуроя. 30,000 сомонӣ нархш муомила дора. тоза галштен барои тӯлгирӣ, барои бастан. марҳамат. ду дандони калон баровардагӣ нест ҳоли. ай номи канали мо муроҷиат кунем бародаро. муомилаи хуб карда бо арзон карда метиҳад.